Ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр шодӣ бошад. Хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед. Дастгириам фаромӯш накунед дӯстони азиз. Аму яктай лайка биҷақин баҳри пешравии канали мо. Фикрҳои худтонро дар комментария бинависед, чӣ камбудиҳое боша. Иншалло кӯшиш мекунем ки баҳри шумо ислоҳ кунем. имрӯза видеонавори мо мешавад як кам тарак барои чорводорӣ маслиҳат метам. ҳам фикр бошед дӯстони азиз. дар ин ҳамиҷад як кам тарак ҷигорӣ барои чорводорӣ, ҷигорӣ сутагӣ коридагем. ҳамура пешкаши шумо мекунем. касе ки чорвопарварай метона ҳамин намуди ҷигорӣ хитояй тавсия метем бикорен. дар танаш данаи пачкада 958 навистагиай ай ҳамуш бикорен. иншолло ки хуб мешавад. наҳози мо дӯстони азиз баъд аз гандам коридагиай намира аллакай хеле баланд шидагиай. барои шумо гуфтум як видеосъёмка кунам партон баҳри подписчикон. иншалло ки бо видеои хуби хуб баҳри шумо мекунем. ин ҳамиҷада 2 гектар примерно коридагем. ози дору додесем трактор дар дри заминай. ду гектар ҷигорӣ коридем гуфтем. ози якум доруша додесем мачавин. хеле коридагем дӯстони азиз. дуруш дуромадем сёмка кардесем созай хай. бо дар видеои оянда иншалло кӯшиш мекунем ки дар вақти тайёр шиданшам сёмка кунем. дар вақти ҷараёни овуш мисол агар бинависем мақсад ушам сёмка мекунем баҳри шумо. созай бад нестай. баъд аз гандам ҳамиқа мешавад дӯстон. имрӯзанги числара бигем агар 21 июлай 21 июли соли 2021. ози вақт бисёрай барои сута гирифтан. ҳол як 3 моҳи дигар иншалло август сентябр то октябрай иншалло ки сутара ҷамъгирд мекунем. бо хулосаи сутара мақсад мегем ки аз чанд гектар чанд килоӣ кард ё чанд тонна кард. иншалло ки видеосъёмка мекунем. ина ҷараёни дорутишай дӯстони азиз. дар дурунуш гаштестем. ина иншалло ки тамошо кунем. касе ки чорвопарварида мисол гови ҷишоай биқай ё ғнаҷинай мисол мебандан ё гӯспандай чӣ намуди чорвое ки бошад иншалло ки хӯроки хубай тавсия метем. инами соли якими моя барои намихе деҳқонӣ гузаштем ку чӣ хел результат мета гап мезанем. ози биромаданшам хубай. ай инами адди ҷошастак шуртар будак. ай 2 гектар примерно 20 сотиқ астайдам ҷои шуруш. кам тарагам лавдай ха бисёри бадам нестай. соза иншалло ки ай худованд исша талаб мекунем. чӣ ҳосиле бита шукронаш мекунем. камай зиёда мешава иншалло.
نه تماشا کردین نه استشاولی دورو ندودگی نه او طرفی دورو دودگیش نه طرفی به دوروش نه طرفی دوروش دورو دودسته و زن میگذاریم نه دورو نیجویا کنشون بتیم خوبه نه جاکو چقر گرفتگی جگوری خیتویای دوستان аппаратиш қатӣ коридагиен нами ягона пагона ягон чӣ намекунед фақат нами як бор чобуқ кадагием тамом худиш якта дутта атсил апартоя се дона мепартоя амурам 10та 11та 12та 15тара усу сета мепартоя ята дутташ да сета мепартоя бу далши якта ягона пагона кадаги несем намехе дар 20 сантиметри аз дунаи бромадагия иншалло ки ова додем се рӯз пас овушон метем ябор дидесен хутон ҳатман бинависем фикрӯи хутона да ҳамиҷа соз шуда ё не ҳамун шумо дастгирӣ кунед дар комментара кадом намуди мисол дехқония ё чорупарвария иншалло кӯшиш мекунем ки пешкаш кунем نه طرف دیگریش هم نشون بدیم گفتیم که جای شروعش مثال در پایانش هم 20 سوتیق 25 هم 20 سوتیق هم میبره پریمیر نگرفته سیما 20 سوتیق جای شروعش نه این هم پایان گفتم که جای شروعش نمونجا دای پس زیادی بدم میسه яким ҳосилмона дӯстони азиз гандум коридагӣ бидем хайр соза бад нашед мешавад деҳқониам кори хубе боқӣ дар паноҳи худо бошен ҳар ки ҷое ки бошен худо нигаҳбонтон то видеои ояндара сарбаланду хонобод бошен.